рӯзҳои истироҳатии ҳафтаи сипаригардида дар тамоми гӯшаву канори кишвар аз ҷумла дар шаҳру навоҳии минтақаи клуби вилояти хатлон низ мусобиқаи футбол барои кӯдакон таҳти унвони футбол барои ҳама дар давраи таътили зимистонаи мактаббачагон баргузор шуд. Мусобиқаи мазкур таи 4 рӯз идома кард ва беш аз 100 нафар кӯдакону наврасон дар ду сину сол ба айни ҳам майдондорӣ карданд. ҳамоиши мазкур аз ҷониби лигаи футболи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мактаби варзишии шаҳри клуб ташкил шуда миёни кӯдакони то 9 сола ва то 11 сола идома кард ки дар маҷмӯъ иштироки фаъоли дастаҳо дар ин тадбири варзишӣ таъмин карда шуданд. қобили қайд аст ки дар оғози соли 2022 ин аввалин мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ буд ки аз ҷониби лигаи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашнҳои муҳими сиёсӣ ва ба ин васила ҷалби васеъи кӯдакон ва наврасон дар давраи таътили зимистона ба варзиш ва солимӣ роҳандозӣ гардид. дар миёни даҳҳо нафар кӯдакону наврасон Усмонҷон Рустамов аз шаҳри Кӯлоб бори аввал дар чунин мусобиқа иштирок кард. Усмонҷон иброз медорад ки футболро хеле дӯст медорад ва дар ин мусобиқа ба ӯ имкон фароҳам омад ки бо дастаҳои рақиб аз ноҳияҳои Муъминобод, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеъ ва дигар дастаҳо аз шаҳри Кӯлоб рақобат кунанд. ин футболбози наврас мақсад гузоштааст ки дар ин тадбири варзишӣ ҳамроҳ бо ҳамсолонаш ширкат намуда ба гирифтани мақоми аввал ноил шавад ва барои расидан ба мақсади худ тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад. таи 4 рӯз мешавад ки мо дар ин шаҳри Кӯлоб мусобиқаи футбол баргузор мешавад. имрӯз анҷоми ин мусобиқа мебошад. дар анҷом дастаи мактаби варзишии рақами 1 бо дастаи варзишии рақами 3 бозӣ доранд. мо кӯшиш мекунем ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро ишғол намоем. тавре иттилоъ додем ҳадафи мусобиқа на ин ки муайян кардани дастаҳои ғолиб ва ҷоизадорон, балки тариқи роҳандозии ин қабил чорабиниҳо дар кӯдакон парваридани муҳаббати футбол аз хурдӣ мебошад. ҳадафи мусобиқаи мазкур ки таҳти шиёри футбол барои ҳама унвон дошт, то андозае ба мақсади худ расид, зеро пас аз ба итмом расидани мусобиқа аз ҷониби масъулини лигаи футболи кӯдакон ва наврасон, федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб ва мураббиёну собиқадорони мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб ҳар як футболбози наврас барои иштирок бо нишонҳои хотиравӣ сарфароз гардид. ба дастаи ғолиб ки мақомҳои ифтихориро ишғол намуданд, аз ҷониби дастандаркорон бо нишони ифтихорнома ва ҷоми мусобиқа қадршиносӣ карда шуданд.